نه دکتر جان اومده در خدمت مویا نه دستگیریش کنه شروع. салом алейкум дӯстони азиз, саломе гумардорум. Ин ман ҳастам бо шумо доктор Бероз. ҳамеша тансиҳати хонавод бошед. Ман қарор дорам дар город видмем жабкино дӯстони азиз, ман ҳама вақта мегӯям ки вақте ки бемор мешавед, номерои ман 915 дар WhatsApp нависен ё ки занг занед оиди бемориётон. вақте ё дар айни замон бемории зуком бениҳоят ба сатҳи баланд рафта истодааст, ман шуморо мегӯям занг занед, иншоалло дастгирӣ мекунам. иншоалло то ҳадди имкон кӯшиш мекунам ки шуморо дастгирӣ кунам. ва чуноне ки бародаро занг мезанам, бениҳоят аз бемории гирифт ва бениҳоят бо орзуҳои вазнин ва ман чӣ мекунам, муроҷиат мекунам. дӯстони азиз, ман ҳама вақт гуфта истодам ки иншоалло бародароро дастгирӣ мекунам, кӯмак мекунам. ин сухани ман аст, ҳама вақт сухани ман аст. ва бидуни дастгирӣ кунед, шумо барам дастгирӣ кунед, подписатсия, лайка бигузоред. ва чунки ҳамки бачак бошед, бачакро мо мақсад ман дастгирӣ кунам, кӯмактон кунам. ин пул сухан дар бораи пули вай намерад, сухан дар бораи саломатӣ меравад. сума ёфта мешавад вале саломатӣ ёфта намешавад. чуноне ки шумо мебинед, ман дар стройка қарор дорам. дастройкаи дар склади дар ки ҷое ки ҳастӣ нестӣ, ҳама вақт занг занед. ин сумкаи ман, иншоалло ки мерем хизматро мерасем. оператсия боша оператсия мекунем, тавобат боша тавобат мекунем. ва хатна боша хатна мекунем. ин мана фарқ намекунад. любоша када рафта ҳастем иншоалло. ва арзои наздики мисол ки мо ҷомро кушидем, иншоалло ки хизмати ҳаматона мерасонам. касоне ки аймо билет мехаранд, билет 2000, 2000 дона, 2000 подарка, 100 пар шим костюм. ҳами 2000 ки хариди, як пар кроссовки подарка ва агар ки успех карди, як пар шим костюм подарка. 2000 дона. ҳами 2000 ки бучид, тавобатот бепул мешаванд. ва ин чизое ки ман гуфтагем, ҳами одамое ки харидагӣ ҳастанд, ҳамин чизо бепул мешаванд. дӯстони азиз, ин ҷои шӯхӣ нест. ин ба рӯзо ки масъала шумо ра ман дастгирӣ кунам. вақте мо билетон тамом шид, дигар одамо ба пул мешаванд. барои стоматология, барои оператсия ва ниҳоят ҷарроҳиҳо. ҳамеша тансиҳати хонавод бошед. кам кам бо дар рафти навор нишон медиҳед. стройка нишон медиҳед, мақсад ба бародаро дар чӣ ҳолат зиндагӣ дорад. аллоҳи меҳрубони нигоҳбон бошад. тансиҳати хонавод бошед.